Мардуми Тоҷикистон, барои шумо ман пешниҳод дорум: Мегафон боз ҳам 1 рубла, боз ҳам 1 рубл. Мегафон боз ҳам 1 рубл. Агар бовар накунед, ман ина печать накардам, бовар накунед, любой салон дроед, Мегафон эска выгодный, честный звонки для СНГ гап занед, Мегафон 1 рублитон метавад. Кадом операторе ки набоша, по весь Россия 3 рубл мехӯрам. По весь Россия, любой шаҳр, тамоми шаҳри Россия дар Мегафон ройгон аст, бепул аст. Не ки по Екатеринбург бошад, 350 минут бесплатно на любой оператор. Абонентский платаш тарифи нав аст, 10 рубл мебошад. Дар 10 рубл як моҳ шумо метавонед 350 минут гап занед. Барои ҳамин ман барои мардуми Тоҷикистон пешниҳод мекунам: Мегафон тёплый приём СНГ по рублю. Дидед, 1 рубл 00 барои шумо пешниҳод мекунам, бародарони тоҷик.